акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба нерӯсанҷии Хайрандеш Муродзода ва Сорбон Латипов. Сорбоне ки дар марҳилаҳои гузашта рақибони хеле қавиро гузашта кард ва ин навбат дар нимфинал бо як гӯем рақиби арзандаи дигар ки ӯро ном Хайрандеш Муродзода аст, рӯи гилем омадааст. мавқеъгирии хуб мушоҳида мешавад аз ин зовия. Сорбон ҳоло мавқеъро канда кард ва дар талоши берун кардани чанголи рақиб аз остини худ мебошад. як ҳамлаи кӯчакро рӯи кор овард, чун дигар нахост зери фишори Хайрандеш боқӣ бимонад. гилеми рақами як баъди ин вохӯрӣ тайёрӣ бинанд. ҳоло акнун боз ҳам мавқеъият барои ҳар ду паҳлавон. бештар Хайрандеш қавӣ доштааст аз гиребон ва Сорбон низ дарҳол қисмати пеши яктаки Хайрандешро чангол заду мавқеъ гирифт. хеле суръатнок мавқеъиятро иваз мекунанд паҳлавонон ва ин навбат як кӯшиши дигар боз ҳам аз ҷониби Сорбон ба назар мерасид. Хайрандешро акнун дар ҳолати ҳамла дидем, вале хеле норавшан буд он ҳаллуки коркардаи Хайрандеш. Сорбон Латипов боз ҳам аз гиребон гирифтааст ва дар баробари ӯ Хайрандеш низ ин мавқеъиятро устувор дошта буд. акнун ҳар ду бо як фишор аз ҳамдигар канданд, дигарбора ба ҳам меоянд. боз бубинед пойзании дигари Сорбон Латиповро хуб гурехт аз ин ҳолат Хайрандеши Муродзода. чунон фишор меоранд, чунон даст мекунанд ки хеле якдигар ҳатто такон ҳам меёбанд. қавӣ нерӯсанҷӣ мекунанд инҷо. хуб мавқеъияти хуб буд инҷо ва хуб истифода ҳам кард. ду довари кунҷӣ ҳалол мегӯянд, вале довари марказ паҳлӯ арзёбӣ намуд ва дигарбора он баҳогузории худро тағйир дод. Хайрандеш Муродзода бо Суҳроб Боқиев чанде пас барои унвони қаҳрамонӣ мубориза мебаранд. ба гилем даъват карда мешавад Аҳрор Зиёдуллоев, намояндаи ҷумҳурии Туркменистон, бо намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Мизробшоҳ Лоиқов. саҳнаи такрорӣ инҷо ҳамкори мо Шорух Саидмуродов ҳам бармаҳал ин наворро пешкаши мо гардонид ва аз